Умара буйтарин удам дар дунё мегӯям. Мошини пеши пеш, либосҳои Европо, сарвате ки ҳамагон орзуяш доранд. Ман хизматгори шахсӣ дорам ки гиҷои нарам қатимай. Номи ман Стив ва боигарии ман $900 миллион. Мумкин ҳар як одам ранги ман шиданна орзу кунад. Чӣ ба не? Нигоҳ кунед? Шумо иҷора тамошо кунед? Ту нигоҳ кун ман чӣ дорум. Ира ман худам ба даст овардагиам. Ҳеҷ камада ёрдам накарда ҷонкани худмай. Чизе ки буфорам? Чик, ҳалай. Такрор кӯмакиям? Ҳей ё подписчикё қаттон Стив миллионери наи хизматгори май пушт май. Париди. Инами ҳамаш ай май. Иу. шеф ба шумо занг задистанд. Баттар. Охир ин духтури шахсии шумо аст. Натиҷаи таҳлили саломатиятон тайёр аст. алло, Стив, хабари нохуше дорам. Таҳлилҳо нишон медиҳанд ки варамидилатон ба марҳилаи ниҳоии худ расидааст. Не, ман боварӣ надорам. Бо натиҷаҳои таҳлил метавон гуфт ки 3-4 ҳафтаи дигар умр мебинед. Чӣ? Мега 4 ҳафта умр мебинӣ? бахшиш Стив, аммо мо ягон кор карда наметавонем. Чанд сум мебошам? Ман сум дорам. Фақат ки хеле накуне на бача. Ман боз дубора узр мехоҳам Стив, аммо дар ин ҳолат ягон боигарии шумо фоида надорад. Дили ма ҳама чизе ки дорум ай даст метам. Сум, мансаб, хона, мошин. Шумо чӣ гуфтест? илтимос духтур, ягон намуди сарвату давлат туро аз марг наҷот намедиҳад. вақте сарват ё мансабе ба даст овардӣ, такаббурӣ накун.